ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, хабаре ки бисёри мухлисони муҳорибаҳои омехта интизор буданд. Ташкилоти ACR расман ба Тоҷикистон меояд. Онҳо рӯзи 31 октябр дар шаҳри Душанбе турнири калони ACR 209 ташкил мекунанд, ки дар он бисёри ҷангварони машҳури тоҷик баромад карда метавонанд. Ва аз ҳама муҳим, мухлисони тоҷик ба ин турнир омада ин муҳорибаҳоро бо таври зинда тамошо карда метавонанд. Акнун интизори анонсҳои муҳорибаҳо мешавем. худи шумо дӯстон дар ин турнир кадом ҷангвари тоҷикро дидан мехостед? Дар комментария фикрҳои худро нависед. шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед. Пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад. Ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. варзигари тоҷик ҷангвари ҷавон ва бебоғ Самандар Муродов ба топови ҷангвари UFC Брендан Аллен визов дода ӯро ба муҳориба бо қоидаҳои греплинг дар ташкилоти ACB ҷуҷитсо даъват кард. ӯро ба ман дар турнири ACB ҷуҷитсо дар Истанбул диҳед. ACB ҷуҷитсо, Заурбек Хасиев, Брендан Аллен, шумо тайёред? Навиштааст Муродов. дӯстон, шахсан худи ман тарафдори ин қуввозмоиам ва ин муҳорибаи хеле хуб мешавад, ки Самандар зидди чунин топови ҷангвари UFC худро нишон дода аз худ эълони калон карда метавонад. акнун интизор шуда умедвор мешавем, ки ташкилоти ACB ҷуҷитсо ин визофи Самандар Муродовро қабул карда чунин қуввозмоиро ташкил мекунанд. чемпиони пешинаи UFC дӯст ва мураббии Ислам Махачев Ҳабиб Нурмагомедов баромади Ислам Махачевро чунин баҳо дод: чунин калима дастовард аст. дар ин варзиш ин калима маънои калон дорад. Ислам ва ин калима муродифанд. ӯ дар ин намуди варзиш ба ҳамаи қуллаҳо расид. рекорди ғалабаҳои пайдарҳам дар таърихи UFC-ро гузашт ва ҳаққонӣ яке аз беҳтарин варзигароне ҳаст, ки ба октагон баромадааст. бигзор ки Аллоҳ туро нигаҳбон бошад, бародар, навиштааст Нурмагомедов. бале дӯстон, Ислам Махачев дар ин намуди варзиш ба қуллаҳои хеле баланд расид. дар вазни сабук рекорди нав дар ҳимояи камарбанд гузошт. ӯ дар ғалабаҳои пайдарҳам рекорди нав гузошт, ки акнун ин рекорди Исламро гузаштан хеле ва хеле душвор хоҳад шуд. лекин аз ҳама муҳим, ӯ чунин бародар дар бар дорад, ки ҳамаи корро карда истодааст, то ин ки Махачев ба чунин қуллаҳои баланд расад. барои ҳамин мо орзумандем, ки ҳар яке шумо дӯстон дар зиндагӣ чунин дӯст ва рафиқ пайдо кунед. ҳозир бошад пулҳои коркардаи Ислам Махачев ва Иен Гериро пешкаши шумо мекунем. пулҳои коркардаи Ислам Махачев $4 миллиону 42 ҳазор доллар, пулҳои коркардаи рақиби ӯ Иен Гери бошад $2 миллиону 332 ҳазор доллар. ана пулҳои коркардаи дигар иштирокчони ин турнир бошад дар рӯи экранҳоятон. хотиррасон мекунем, ки ин маълумоти 100% нест, чунки UFC пулҳои коркардаи варзигарони худро нашр намекунанд. ин корро журналистони хориҷӣ ҳисоб карда тақрибан пулҳои коркардаи онҳоро нашр мекунанд. ва дӯстон, ногуфта намонад, ки барои Ислам Махачев ин дуюм муҳориба дар вазни нимёна шуд ва чемпиони пешинаи ин вазн Камару Усман боварӣ дорад, ки ӯ Махачевро манъ карда метавонад. соли гузашта ман гуфта будам, ки дар вазни нимёна дар ҳақиқат ҷангварони сахт пайдо мешаванд. ҳамаи онҳо дар октагон қотилҳои ҳақиқӣ шуда метавонанд. аммо ба ҳамаи ин ҷангварони нав ва ситораҳои нав нигоҳ карда ман чӣ мебинам? ҳозир ба шумо рости гапро мегӯм. ман аниқ медонам, ки стилҳо ҷангҳоро месозанд ва ман Ислам Махачевро шикаст дода метавонам, гуфтааст Усман. ба фикри худи шумо дӯстон, айни замон ки аз ҳама рақиби вазнин барои Махачев шуда метавонад? шахсан ман фикр мекунам, ки айни замон аз ҳама рақиби вазнин ва хатарнок барои Ислам Махачев Майкл Моралес шуда метавонад. ӯ хеле калон аст, ҷангвари бебохт аст, гӯштини хеле хуб дорад ва ҳамчунин зарбаҳои нокаутӣ дорад, ки дар ҳама мавқеъ бо Махачев қуввозмоӣ карда метавонад. шумо бошед дӯстон, фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.